ассалому алайкум бинандагони гироми. нашри навбати барномаи иттилоати ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. 18 июл асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар сохторҳои мақомоти судӣ, прокуратура, вазорати мудофиа, агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза ба коррупсия, вазорати маориф ва илм, маркази тадқиқоти стратегӣ ва якчанд мақомоти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тағйироти кадрӣ ба амал оварданд. номзадии Мирзозода Неъмат Мирзо ба баррасии Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои таъин намудан ба вазифаи судяи суди олии иқтисодӣ пешниҳод карда шуд. бо фармонҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба вазифаҳои раиси суди шаҳри Хоруғи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, раиси суди ноҳияи Дӯстии вилояти Хатлон, судяи суди ноҳияи Қубодиёни вилояти Хатлон, судяи суди шаҳри Леваканти вилояти Хатлон, судяи суди ноҳияи Панҷи вилояти Хатлон, муовини раиси суди ноҳияи Ҷаббор Расулови вилояти Суғд, муовини раиси суди иқтисодии шаҳри Душанбе, муовини раиси суди ҳарбии гарнизонии Душанбе, муовини раиси суди ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе кадрҳои ҷавону соҳибтаҷрибаи соҳа таъин карда шуданд. бо қарорҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон кадрҳои варзидаю таҷрибадор ба вазифаҳои муовини вазири маориф ва илм, муовини якуми раиси кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ, роҳбари муассисаи давлатии маркази татбиқи лоиҳаи сохтмон ва муҷаҳҳазгардонии мактабҳо, муовини раиси кумитаи сохтмон ва меъмории назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, директори муассисаи давлатии телевизиони синемо, муовини сардори хадамоти алоқаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва роҳбари намояндагии вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия таъин гардиданд. бо амрҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, муовини директори маркази миллии қонунгузорӣ, муовини якуми директори маркази тадқиқоти стратегӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва муовини директори маркази тадқиқоти стратегӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳисоби кадрҳои роҳбарикунандаи ин соҳаҳо таъин карда шуданд. дар мувофиқа бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон кадрҳои ҷавону варзида ба вазифаҳои сардорони якчанд раёсати прокуратураи генералии ҷумҳурии Тоҷикистон, прокурори ноҳияи Мурғоби вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, прокурори ҳарбии гарнизонии Хоруғ, прокурори назорати иҷрои қонунҳо дар муассисаҳои ислоҳӣ ва иҷрои ҷазои ҷиноятии вилояти Суғд, прокурорҳои ноҳияҳои Муминобод ва Шамсиддин Шоҳини вилояти Хатлон, ноҳияҳои Сангвору Рудакӣ ва сардорони ду раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия таъин гардиданд. тағйироти кадрӣ ҳамчунин дар вазорати мудофиа, ситоди генералӣ ҷузъу томҳои қувваҳои мусаллаҳи кишвар, баъзе командирони қисмҳои ҳарбӣ ва комиссарияти ҳарбии шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ асосан аз ҳисоби кадрҳои дорои ду ва зиёда таҳсилоти олии ҳарбӣ амалӣ гардид. зимни суҳбат сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст ба рафтори ношоиста ва ғайри намунавии раиси суди ноҳияи Шамсиддин Шоҳини вилояти Хатлон Зоҳир Муминзода, ки нисбати сарбози қушунҳои сарҳадӣ дар посгоҳи назоратӣ ба худ раво дидааст, таваҷҷӯҳи ҷиддӣ зоҳир намуда, таъкид доштанд, ки ӯ на танҳо аз вазифа озод гардад, балки аз мақомоти судӣ комилан ронда шавад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи суҳбат аз вазъи мураккабу зудтағйирёбанда дар минтақа ва ҷаҳон ва афзоиши хатару таҳдидҳои ҷаҳони муосир ёдовар шуда, ҳозирин ва ба василаи онҳо ҳамаи хизматчиёни давлатӣ, пеш аз ҳама кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқу тартибот ва муҳофизони ватанро ба хизмати содиқонаю софдилона, баланд бардоштани донишу маҳорати касбӣ, омӯзиши забонҳои хориҷӣ, тарбияи дурусти кадрҳои ҷавон, таъмини адолати судӣ ва волояти қонун дар ҷомеа ва пурзур намудани қудрати дифоии давлат ҳидоят намуданд. таъкид гардид, ки доштани ҳисси баланди масъулиятшиносӣ ва ҳамеша дар ҷои аввал гузоштани манфиатҳои миллии ватан аз ҷумлаи талаботи асосии роҳбарияти давлат аз ҳар як хизматчии давлатӣ ва муҳофизи марзу бумии тоҷикистони азиз аст. бинандагони гиромӣ, акнун таваҷҷӯҳ кунед ба фармонҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи озод ва таъин намудани судяҳо. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон,
фармон медиҳам. Абдуллозода Орзу Зинатулло аз вазифаи муовини раиси суди вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон озод гардида, раиси суди шаҳри Хоруғи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон таъин карда шавад. Зуҳурзода Неъматулло Ҳиммат аз вазифаи раиси суди ноҳияи Нуробод оғоз гардида, раиси суди ноҳияи Дӯстии вилояти Хатлон таъин карда шавад. Ғафориён Тоҳир Ваҳоб аз вазифаи судяи суди шаҳри Бохтари вилояти Хатлон озод гардида, муовини раиси суди ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе таъин карда шавад. Шамсуллозода Абдурашид Маҳмадсаид аз вазифаи судяи суди ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе озод гардида, муовини раиси суди ҳарбии гарнизонии Душанбе таъин карда шавад. Ҷумъахонзода Рустам Ҷумъахон аз вазифаи раиси суди шаҳри Хоруғи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон оғоз гардида, судяи суди ноҳияи Қубодиёни вилояти Хатлон таъин карда шавад. Муҳаммадзода Рустам Мухторӣ аз вазифаи судяи суди шаҳри Панҷакент озод гардида, судяи суди ноҳияи Панҷи вилояти Хатлон таъин карда шавад. Ғафурзода Манучер Абдурасул аз вазифаи судяи суди шаҳри Рошқалаи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон озод гардида, судяи суди шаҳри Леваканти вилояти Хатлон таъин карда шавад. Раҷабзода Муроҷон аз вазифаи муовини раиси суди иқтисодии шаҳри Душанбе озод гардида, муовини раиси суди ноҳияи Ҷабор Расулови вилояти Суғд таъин карда шавад. Гулзода Саймаҳмуд Сафаралӣ аз вазифаи судяи суди иқтисодии вилояти Суғд озод гардида, муовини раиси суди иқтисодии шаҳри Душанбе таъин карда шавад. Мирзозода Неъмат Мирзо бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи судяи суди вилояти Хатлон озод карда шавад. Сафарзода Акбаралӣ Шулаш аз вазифаи муовини раиси суди шаҳри Турсунзода бо хоҳиши худаш озод карда шавад. Муминзода Зоҳир Тоҳирӣ аз вазифаи раиси суди ноҳияи Шамсиддин Шоҳини вилояти Хатлон бо сабаби содир намудани кирдоре ки шаъну эътибори судяро пас мезанад озод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 18 июли соли 2024. фармони президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи муовини директори Маркази Миллии Қонунгузорӣ назди президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Маҳмадшоҳзода мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Маҳмадшоҳзода Фарҳод Абдураҳмон бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини директори Маркази Миллии Қонунгузорӣ назди президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 18 июли соли 2024. қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 18 июли соли 2024 дар бораи аз вазифаи директори Институти таърих, бостоншиносӣ ва мардумшиносӣ ба номи Аҳмади Дониши Академияи Миллии Илмҳои Тоҷикистон озод намудани Убайдулло ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад. Убайдулло Насрулло Каримзода аз вазифаи директори Институти таърих, бостоншиносӣ ва мардумшиносӣ ба номи Аҳмади Дониши Академияи Миллии Илмҳои Тоҷикистон озод карда шавад. Раиси ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 18 июли соли 2024 дар бораи аз вазифаи роҳбари муассисаи давлатии Маркази татбиқи лоиҳаи сохтмон ва муҷаҳҳазгардонии мактабҳо озод намудани Воҳидзода ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад. Воҳидзода Умеда Сафарӣ бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи роҳбари муассисаи давлатии Маркази татбиқи лоиҳаи сохтмон ва муҷаҳҳазгардонии мактабҳо озод карда шавад. раиси ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 18 июли соли 2024 дар бораи аз вазифаи директори муассисаи давлатии телевизиони синамо озод намудани Набизода ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад. Набизода Наби Алигавҳар бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи директори муассисаи давлатии телевизиони синамо озод карда шавад. раиси ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. фармони президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи сардори раёсати разведкаи ҳарбии ситоди генералии қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон, муовини сардори ситоди генералии қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Расулзода мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам.
расулзода абдуалим нурулло сардори раёсати разведкаи ҳарбии ситоди генералии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон муовини сардори ситоди генералии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 18 июли соли 2024 қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 18 июли соли 2024 дар бораи муовини якуми раиси кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Юсуфзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Юсуфзода Фарух Юсуф муовини якуми раиси кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи муовини раиси кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Назирзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Назирзода Абдуҷабборӣ Савзаалӣ муовини раиси кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 18 июли соли 2024 дар бораи роҳбари муассисаи давлатии маркази татбиқи лоиҳаи сохтмон ва муҷаҳҳазгардонии мактабҳо таъин намудани Шарифзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Шарифзода Баҳром роҳбари муассисаи давлатии маркази татбиқи лоиҳаи сохтмон ва муҷаҳҳазгардонии мактабҳо таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 18 июли соли 2024 дар бораи роҳбари намояндагии вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон дар Федератсияи Русия оид ба муҳоҷират таъин намудани Азимӣ. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Азимӣ Дилрабо Амирқул роҳбари намояндагии вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон дар Федератсияи Русия оид ба муҳоҷират таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 18 июли соли 2024 дар бораи муовини вазири маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Каримзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Каримзода Равшан Азам муовини вазири маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 18 июли соли 2024 дар бораи директори муассисаи давлатии телевизиони синемо таъин намудани Шодизода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Шодизода Муфарраҳ ҳамроҳ директори муассисаи давлатии телевизиони синемо таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 18 июли соли 2024 дар бораи муовини сардори хадамоти алоқаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Муртазозода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Муртазозода Аҳлиддин Қарахон муовини сардори хадамоти алоқаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон Муртазозода Ораз муовини якуми директори маркази тадқиқоти стратегӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. шаҳри Душанбе 18 июли соли 2024. амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон Шарифзода Лоҳутӣ Шариф муовини директори маркази тадқиқоти стратегӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. шаҳри Душанбе 18 июли соли 2024. амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон Қурбонов Бек Холевич бо сабаби банафақа баромадан аз вазифаи муовини якуми раиси кумитаи рушди маҳаллӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. шаҳри Душанбе 18 июли соли 2024. амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон Шарифзода Фарангиз Шариф муовини директори маркази миллии қонунгузорӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. шаҳри Душанбе 18 июли соли 2024.
идомаи ахбор. бонки ҷаҳонии иқтисодии тоҷикистон дар солҳои охир рушди намоён нишон медиҳад. иқтисоди тоҷикистон дар солҳои охир рушди намоён нишон медиҳад. омадааст дар хабарномаи бонки ҷаҳонӣ аз 16 июли соли 2024. гуфта мешавад ки иқтисоди тоҷикистон дар соли 2023 8.3% ва дар нимаи аввали соли 2024 8.2% афзоиш ёфтааст ки ин нишондиҳандаи хеле намоён аст. тавре аз он бармеояд рушди иқтисоди тоҷикистон тавассути афзоиши даромадҳо аз содироти маҳсулоти дохилӣ, беҳсозии инфрасохтор, сиёсати мутавозинии пулию қарзӣ, назорати мизони таваррум ва ҳамкории бесамар бо шарикони байналмилалӣ ҳосил шуда, ҳамчунин қарзи хориҷии давлат кам шудааст. бо ишора ба хатару таҳдидҳои вобаста ба вазъи иқтисод дар ҷаҳон ва кишварҳои ҳамшарики тиҷоратии кишвар, ҳамчунин як қатор тавсияҳо дода шудааст ки ба гуфтаи масъулини дахлдори ҳукумати Тоҷикистон албатта мавриди омӯзишу корбарӣ қарор мегирад. аз файзи истиқлоли давлатӣ ва амалишавии ҳадафҳои стратегӣ тамоми соҳаҳо дар Тоҷикистон рушд намуда, шароити созгор барои фаъолияту зиндагии сокинон фароҳам оварда шуд. айни замон ба истиқболи ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлолияти давлатӣ дар ҳама шаҳру ноҳияҳои мамлакат тадбирҳои ободонӣ вусъат ёфта, инфрасохтори дигари муосиру зарурӣ бунёд мегардад. Нуралии Сафомиддин ва Меҳрӯзи Ҷумъа гузориш медиҳад. дар замони соҳиб истиқлолӣ давлату миллати тоҷик ба дастовардҳои бузургу беназир дар соҳаҳои сиёсӣ, иҷтимоӣ, саноату кишоварзӣ, илму фарҳанг ва дигар самтҳои муҳим ноил шуд. дар ин давра эҳсоси ватандӯстӣ ва ифтихори миллии шаҳрвандон боло рафта, ин арзишҳо халқи моро ба ягонагиву ҳамсириштӣ, ба ваҳдати миллӣ ва созандагиҳои бузург раҳнамун сохт. маҳз ҳамин эҳсосот аст ки сокинонро ба шинохти ҳувият ва таърихи худ, ба худшиносии миллӣ меорад ва миллатро ба пеш ба фатҳи қуллаҳои нав ба нав ҳидоят месозад. маҳз бо талошу корнамоиҳои пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, халқи тоҷик сарҷаму муттаҳид гашта ба корҳои созандагӣ пардохт. зарфи 3-10 сола дар кишвари мо тамоми соҳаҳои ҳаёти кишвар аз ҷумла самтҳои иқтисод, иҷтимоиёт, фарҳанг, сиёсат ва ҳуқуқ рушд намуданд ва ба як марҳилаи зарурӣ ва ниҳоии худ омада расиданд. дар ин қатор яке аз ин самтҳои ҳуқуқ ва қонунгузорӣ албатта мебошад ки ин ҳам бевосита аз қабул гардидани Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон санаи 6 ноябри соли 1994 сарчашма мегирад ва дар заминаи ин санади муҳиму сарнавиштсоз имрӯз зиёда аз 401 қонун, аз ин шумора 17 қонуни конститутсионӣ ва зиёда аз 22 кодекс қабул ва мавриди амал қарор гирифтанд ки албатта дар таъмини тартиботи ҷамъиятӣ ва танзими муносибатҳои ҷамъиятӣ нақши санадҳои меъёри ҳуқуқӣ басо мубрам ва муҳим арзёбӣ мегарданд. акнун ҳар соли истиқлолияти Тоҷикистон пур аз дастоварду пирӯзиҳо гардид. сокинони Тоҷикистон дастоварди таърихӣ, истиқлоли давлатиро пос дошта, ба истиқболи соҳолгарди он ҳадафҳои бузург ки дар ташаккули давлату миллат нақши муҳим доранд, амалӣ мегардонанд. дар зарфи зиёда аз 3-10 солаи мустақилият албатта кишвари мо бо талошҳои пайваста ва шабонарӯзӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчун кишвари созанда ва кишвари ташаббускор дар арсаи байналмилалӣ эътироф гардид ки ҳамаи ин албатта ба баланд бардоштани обрӯ ва нуфузи кишвари азизамон дар арсаи байналмилалӣ мусоидат мекунад ва ҳамаи ин дар маҷмӯъ аз баракати истиқлолияти давлатӣ маншаъ мегирад. бо шарофати истиқлоли давлатӣ ва сиёсати маърифатпарваронаи давлату ҳукумати мамлакат, ҷашну оинҳои миллӣ аз нав эҳё шуда ба ҷаҳониён муаррифӣ гардид. ҷашнҳои миллии тоҷикон маънову мазмун ва ҳадафҳои башарӣ дошта, сиришти инсониву фарҳангии халқи моро дар худ таҷассум мекунанд. дар замони истиқлолият миллати тоҷик ба асолати таърихии худ баргашт. дар ҳама соҳаҳои хоҷагии мамлакат дастовардҳои назаррас ба даст омад. мо шаҳрвандон бояд дар зери сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ ва сиёсати пешгирифтаи ҳукумат ва давлати азизамон якҷоя камари ҳиммат баста барои ободию зебо гардондани кишвари азизамон ва барои ҳифзи ин дастоварди муҳим камари ҳиммат бандем ва
از خود با نسل‌های آینده یک کشور آباد و زیبا و ترقی کرده را به میراث گذاریم. در این دوره تاجیکستان نفوذ و مقام شایسته را در عرصه جهانی کسب نموده در حل مشکلات گلوبالی پیشاهنگی و تشبثکاری به‌مثل نشان داد. نورعلی صفومی‌دین، مهروز جمعه، مقصد اخبار. ادامه اخبار. کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان در برابر جنایتکارهای متشکل، تروریسم و اکستریمیسم بر ضد نگهداری غیرقانونی سلاح و مهمات جنگی، قاچاق مواد مخدر و نشأمندی نیز مبارزه به امان را به راه مانده است. گزارش از مرکز رابطه‌های جمعیتی کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان. کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان در برابر جنایتکاری‌های متشکل، تروریسم و اکستریمیسم، بر ضد نگهداری غیرقانونی سلاح و مهمات جنگی، قاچاق مواد مخدر و نشأمندی نیز مبارزه به امان زیرا معاملات غیرقانونی مواد مخدر باعث افزایش بیماری نشأمندی گردیده به گنفاند ملی تهدید واقعی ایجاد میکند. گروه قاچاقبر ترانس ملی واسطه‌های نشادار افغان عبارت از 5 نفر با راهبری مجاهد ولد رنگین تخمیناً 35 ساله زاده قریه عرب کاکولی ولسوالی دشت قلعه ولایت تخار جمهوری افغانستان خط سرحدی دولتی جمهوری تاجیکستان را در حدود منطقه نزدیک سرحدی دهه وحدت جماعت دهاتی خوتنی ناحیه فرخار ولایت خطلان غیرقانونی عبور نموده کوشش انتقال مواد مخدر را به تاجیکستان داشت. در نتیجه چاره‌بینی‌های اپراتیو جستجویی از طرف کارمندان گروه فوری رئیست کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان در ولایت خطلان در یک جایگی با خدمتچیان حربی قشون‌های سرحدی کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان مسیر حرکت گروه جنایتکار معین و قاچاق مواد مخدر پیشگیری کرده شد. ضمن عملیات بازداشت‌کنی قاچاقبران افغان به امر کارمندان امنیتی اوید به ایستادن و تسلیم شدن اطاعت نکرده از سلاح آتشفشانی در اختیارشان قرار داشته استفاده نمودند. در نتیجه آتش جوابی راهبر گروه قاچاقبران مجاهد ولد رنگین بی‌ضرر کرده شده اعضایان باقی‌مانده گروه به سمت افغانستان فرار نمودند. ضمن از نظرگذرانی جای حادثه یک عدد برخالته با 8 بسته مواد نشاور و یک عدد نارنجک دستی F1 دریافت و مصادره کرده شد. طبق خلاصه شعبه اکسپرتیز سودی رئیست اگنتی نظارت مواد نشادار در ولایت خطلان مواد دریافت شده واسطه نشادار نوع امفیتامین بوده وزن عمومیش 7 کیلوگرم و 675 گرم را تشکیل می‌دهد. وابسته به حالت مذکور از طرف شعبه تفتیشات گروه فوری رئیست کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان در ولایت خطلان با دسترسی ماده‌های 195 قسم 2 200 قسم 4 بند د 289 قسم 3 335 قسم 2 کدکس جنایتی جمهوری تاجیکستان پرونده جنایتی آغاز کرده شده تفتیشات پیشکی ادامه دارد. این بود برنامه اطلاعاتی اخبار که مستقیما از تلویزیون تاجیکستان منظورتان گردانیدیم. در نشرهای دیگری برنامه اخبار همکاران ما شما را با تازه ترین خبرها آشنا می‌سازند. سلامت باشید.